раиси Федератсияи муҳоҷирони Русия мегӯяд Вазорати корҳои дохилии ин кишвар қарори Владимир Путин аз 18 апрелро то 3 моҳи дигар дароз кардааст. Ин қарор имтиёзҳоеро барои шаҳврандони хориҷӣ ва афроди бешаҳрванд дар шароити пандемияи Ковид-19 пешбинӣ мекунад. Ба гуфтаи Коженов, Александр Горовой, муовини вазири корҳои дохилӣ, бо судури як амр тақозо кардааст сабукиҳои вобаста ба буду боши муҳоҷирон ки ба ин вазорат дахл доранд то 15 декабр дароз карда шавад. яъне худдорӣ аз ихроҷи муҳоҷирон ва тамдиди санадҳои сабти ном ва ё худ регистратсия дар ҳудуди Русия бидуни гузаштан аз марз. Вале Бахтовар Ҷумъаев, ҳуқуқшиноси маркази Тоҷикон, мегӯяд аз 16 сентябр ба ин тараф баъди ба анҷом расидани муҳлати амали қарори Владимир Путин муҳоҷирони зиёде ба онҳо муроҷиат мекунанд. вақтҳои охир муҳоҷирон аз ҷаримабандии пайдарпайи пулис шикоят мебаранд. онҳо умед доштанд ки фармони 274 раиси ҷумҳури Русия аз 16 сентябр боз тамдид мешавад, лек дар асл то ҳол тамдид нашудааст. пулис бошад тибқи моддаи 18 қисми 3 банди 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии Русия такия карда онҳоро 5000 ҷарима мекунанд ва баъзе мавридҳо ҳастанд ки тариқи суд маҷбурӣ ё ихтиёрӣ онҳоро ихроҷ аз хоки Русия мекунанд. ман аз Бахтовар пурсидам ки муҳоҷирон дар чунин шароит бояд чӣ кор кунанд. ба муҳоҷирон тавсия медиҳам ки иҷозатномаи корӣ бигиранд. агар натавонанд гирифта, ҳадди ақал худро дар қайд бимонанд. бо сипос аз Бахтовар Ҷумъаев, ин мавзӯъро мо дар барномаҳои оянда бинандагони азиз пайгирӣ хоҳем кард. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.